Олег Глубокий, шаҳрванди 49-солаи Украина, беш аз 10 соли ахир дар Душанбе тиҷорат дорад. ӯ молики ягона тарабхонаи ғизоҳои украинии трактир дар пойтахти Тоҷикистон аст. дар Душанбе низ таҳаввулоти сиёсии кишвараш аз назари Олег дур намондааст. маъракаи интихоботи президентии феълии Украина барояш хеле ҷолиб аст. ӯ номзадҳои аслӣ ба курсии президентии Украина Петро Порошенко, Юлия Тимошенко ва Владимир Зеленскийро медонад. Олег дар миёни се номзади аслӣ ба мақоми раисати ҷумҳури Украина ба Порошенко ва Зеленский эътимоди бештар дорад. از این خاطر اینجا برای همه سوال پیدا شده است. من فکر میکنم محض در همین مسئله در هم بر همی پیش آمده است کی به کی رای دهد. аммо Олег Глубокий аз он афсӯс мехӯрад ки дар ин маъракаи сиёсии кишвараш ширкат карда наметавонад то ба номзади қобили эътимодаш рай бидиҳад. чун ба иттилои сафорати Украина дар Тоҷикистон, шаҳрвандони украинии муқими Тоҷикистон барои ширкат дар интихобот ва райдиҳӣ бояд ба сафорати Украина дар Узбекистон раванд. аммо ба қавли ӯ мардуми Украина огоҳона дар интихобот ширкат мекунанд. Порошенко однозначно проевропейский кандидат. معلوم است که پاراشنکو نامزد غربگرا است، ولی آن دو نامزد دیگر تیماشنکو و زلنسکی را فعلا مردم اجازه نمی‌دهد که با روسیه نزدیک شوند. آنها با هر راه کوشش بهتر شدن مناسبت با روسیه را می‌کنند، زیرا برای روسیه تیماشنکو و زلنسکی خوب است. آنها بیشتر گپ‌درا و به دوستی مائل‌ترند. В данном случае рукопожатные, да, в отличие от Порошенко. таҳлилгарони тоҷик мегӯянд интихобкунандаи ин ҷумҳурии пасошӯравӣ ба фарқ аз теъдоди дигар кишварҳо воқеъбинона рай медиҳад. он шахсе интихоб мешавад ки аз нуқтаи назари стратегӣ ҷонибдори соҳибихтиёрӣ ва истиқлолияти комили Украина аст. аммо мардуми оддии Тоҷикистон ба равандҳои сиёсии ин кишваре ки бо шумули Тоҷикистон дар зери як парчами шӯравӣ қарор доштанд, чандон таваҷҷӯҳ ва маълумоти зиёде ҳам надоранд. این مسئله خطی و قدر معلوماتی ندارم. маъракаи интихоботи президентии Украина рӯзи 31 декабри соли 2018 шурӯъ шуд ва даври аввали райдиҳӣ 31 марти соли 2019 баргузор хоҳад шуд.